اگر تا سال 1991 در مملکت همگی قریب 1000 انشاءات ورزش فعالیت داشته باشد، پس سال 2020 شماره آنها به 10,220 رسانیده شد. یعنی شماره انشاءات ورزشی در دوران صاحب سالی بیش از 9 برابر زیاد گردیده است. تنها در سال 2020 یعنی سالی که پاندمی و شرایط مشکل اقتصادی و مالیوی حکم فرما بود، برای نورسان و جوانان در شهر نایای کشور 147 انشاءات ورزش با خرج بیش از 1 میلیارد و 63 میلیون سامانه ساخته و استفاده داده شده است. бо ба даст омадани истиқлолияти комили давлатӣ тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа ба маротиб рушд намуда, шароити зисту зиндагонии сокинон хубтару беҳтар гардид. дар баробари таваҷҷӯҳ зоҳир намудан ба соҳаи фарҳангу тандурустӣ, иқтисодиёти иҷтимоиёт, илм, сиёсат, ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолии кишвар ба масъалаи фароҳам овардани муҳит ва шароити мусоид дар соҳаи варзиш пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, ба варзиш ва обитоби ҷисмонӣ ҷалб намудани аҳолӣ дар навбати аввал ҷавонону наврасонро вазифаи масъулини соҳа ва ҳар фарди кишвар ҳисобиданд. бо ташаббуси бевоситаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави ҷумҳурӣ садҳо толору майдон ва майдончаҳои варзишӣ бунёд гардиданд, ки ин омил имконияти бештарро барои пайвастагии мардум ба тарзи ҳаёти солим муҳайё сохт. мо таҳиягарони барнома тасмим гирифтем, ки дар ин нашр аз инфрасохтори бунёдгардидаи соҳаи варзиш дар шаҳри Душанбе ҳарф занем. пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе имрӯз макони асосии рушди тамоми намудҳои варзиш ба ҳисоб меравад. дар замони соҳибистиқлолӣ даҳҳо иншооти хурду бузурги варзишӣ дар пойтахт бунёд гардиданд, ки шумораи зиёди ҷавонону наврасонро ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ҷалб намуд. тибқи иттилои ба даст омада, имрӯз дар пойтахт 809 иншооти варзишӣ фаъолият мекунанд, ки чунин инфрасохтор барои масъулини соҳа шароити хуби кориву рушди варзишро таъмин месозад. имрӯз дар пойтахти азамон шаҳри Душанбе як қатор иншоотҳои муҳими варзишӣ бунёд гардиданд, ки ин пеш аз ҳама метавонад барои рушду нумӯи соҳаи варзиш як имконияти хубе пайдо намояд. дар асл зери сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ имрӯз пойтахти азамон шаҳри Душанбе ба як шаҳри варзишӣ табдил дода шудааст, зеро ки дар ҳудуди пойтахт иншоотҳои варзишӣ хело зиёд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ва дар асл мо тӯли 3 соли охир шоҳиди он гаштем, ки дар ҳудуди пойтахт як қатор иншоотҳои варзишӣ бунёд гардиданд, ки ин метавонад бозам барои рушду нумӯи соҳа ва умуман ҷалби ҷавонон як имконияти хуберо рӯи кор оварад. ёдовар мешавем, ки таи 4 соли охир маркази маъмурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба як шаҳри афсонавию сайёҳӣ табдил ёфта, шумораи иншооти мухталиф ба маротиб бештар гардидааст. таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти шаҳри Душанбе ба соҳаи варзиш дигаргуниҳои зиёдро дар соҳа пиёда сохт. дар ҳудуди 4 ноҳияи пойтахт марказҳои солимгардонӣ, майдончаҳои варзишӣ ва толору маҷмӯъаҳо амал мекунанд, ки ҷиҳати ба тарзи ҳаёти солим ҷалб гардондани сокинони варзишгарон мусоидати фаъол мекунад. ҳар як толор ё майдончаву дигар иншооти варзишӣ ки бунёд мегарданд, албатта бо ҳадафу нияти нек сохта мешаванд. бузургтарин иншооти варзишӣ ки замони соҳибистиқлолӣ дар шаҳри Душанбе мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ин муассисаи давлатии қасри теннис ва маҷмӯъаи варзиши обӣ мебошад, ки дар миқёси ҷаҳон рақобатпазир аст.
21 июли соли 2020 дар шаҳри Душанбе бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар як фазои мутантан маҷмӯаи мазкур мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта буд. иншооти мазкур бо стандартҳои ҷаҳонӣ бунёд гардида бо муосиртарин таҷҳизот ва дигар лавозимоти лозимаи варзишӣ таъмин аст. дар ин комплекси варзишӣ 25 намуди хизматрасонӣ барои варзишгарон фароҳам оварда шудааст, ки онҳо метавонанд дар чунин шароит малакаву маҳорати варзишиашонро баланд бардоранд. корҳои сохтумонӣ дар иншооти мазкур аз соли 2012 оғоз гардида он дар масоҳати 10 гектар аз ҳисоби маблағҳои бюджети шаҳри Душанбе бунёд гардидааст. маҷмӯаи варзишӣ аз қасри теннис барои 3000 ҷойи нишаст, қасри намудҳои варзиши обӣ барои қариб 2500 ҷойи нишаст, ҳавзи шиноварии кушода бо 300 ҷойи нишаст ва 8 майдончаи тенниси кушод иборат аст. ҳамзамон толорҳо барои намудҳои гӯштин, волейбол, гимнастика, толори машқи бадан, футболи хурд ва дигар намудҳо низ дар дохили маҷмӯа бунёд гардидааст, ки шароити хуби тамринӣ дорад. бовар кунед аз норасоиҳои чунин иншоотҳо варзишгарон танқисӣ мекарданд, аммо имрӯз мо мебинем ки чунин иншоот дар осиёи миёна ва умуман дар ҷаҳон низ бигӯем ки рақобатпазир аст ин иншоот ва варзишгарон хеле низ хурсанд шуданд ки чунин иншоот барои онҳо ҳадя гардид. зиёда аз 25 намуди хизматрасониҳо аст, ки метавонанд дар ин ҷо шиноварии касбӣ, ҷаҳиш ба об, гӯштини тарзи зудо, гӯштини тарзи озод, футбол, волейбол, баскетбол, тенниси калон, тенниси рӯи миз ва дигар варзишро биёнд дар ин ҷо машқу тамрин кунанд. аз ҳамин имкониятҳо мо масъулини соҳа метавонем хуб истифода бурда ва бо як ҳисси баланд варзишгаронро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ, ба бозиҳои осиё, ба бозиҳои олимпӣ, ба чемпионатҳои ҷаҳон омода карда бигӯем ки сафарбар кунем онҳоро ба чунин мусобиқаҳо. муҳимтарин иншооти дигаре ки дар пойтахт сохтмонаш идома дорад, ин варзишгоҳ барои 30,000 ҷойи нишаст мебошад. аз моҳи марти соли 2019 сохтмони варзишгоҳи мазкур оғоз гардида то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бояд мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. масоҳати умумии майдон 9 гектарро дар бар гирифта, андозаи майдони футбол 105 бар 68 метрро ташкил медиҳад. мутобиқи нақша бояд варзишгоҳ ба таври комилан замонавӣ бунёд гардад. чуноне ки мебинед, аллакай қисми зиёди корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур ба анҷом расидааст, ки бино ба иттилои масъулин онҳо талош доранд то варзишгоҳро дар вақти муайяншуда бо сифати баланд ба истифода диҳанд. умед бар он мебандем ки баъд аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин варзишгоҳ дастаҳои футболии кишвар ва мунтахаби Тоҷикистон омодагиҳои бештар дида дар мусобиқаҳои мухталиф номи миллати моро боло мебардоранд. дар кӯчаи соҳилии ноҳияи Фирдавсӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Тилло Назаралиев аз соли 2019 сохтмони комплекси муосири варзишӣ ва беҳдошти саломатӣ барои 500 ҷойи нишаст оғоз гардида буд, ки имрӯз корҳои сохтмонӣ бо суръати баланд идома дорад. тибқи лоиҳа дар иншооти мазкур як қатор хизматрасониҳо ба нақша гирифта шудааст, ки баъд аз анҷомёбии сохтмони иншоот беҳтарин имконият барои варзишгарони дӯстдорони тарбияи ҷисмонӣ ба миён меояд. инфрасохтори мазкур аз ду бино иборат буда, дар таҳхонаи бинои якум ҳавзҳои шиноварии мардонаву занона ва кӯдакона, ҳаммом ва дар ошёнаи якум бошад толорҳои гӯштин, кикбоксинг, варзишҳои кӯдакона ҷой дода шудааст. дар ошёнаи дуюми бинои аввал толори маҳз, велотренажёр ва толори намудҳои варзиши даставӣ ба нақша гирифта шудааст. чун аз тарҳу дизайни ин комплекси варзишӣ маълум аст, баъд аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтан метавонад дар симои зоҳирии пойтахт таъсиррасон бошад. خیلی که شما خودتون میبینید قریب که 70-75% کار اجرا شده است
ва иқдом гирифтем ҳамеро то ҷашни сисолагии истиқлолият ба итмом расонем. Коргарҳомон дар сатҳи коришон ба сифати баланд аст. ҳамаи онҳо қариб ки мутахассисони нағз ҳастанд. корро нағз мефаҳманд ва корро нағз ба пеш бурда истоданд. Албатта мо масъулияи худи барориши Тоҷикистонро истифода бурда истодем. Масъулияи сифати нағз дорад. дар вақти ба итмом расонидани ин иншоот ман боварии комил дорам ки дар рушди соҳаи варзиш як мусоидати фаъол мекунад. дар бинои дуюми ин комплекси варзишиву саломатӣ ки аз 4 ошёна иборат аст, толорҳои фитнес, аэробика, йога, мағозаи варзишӣ, утоқҳои кории кормандон, кафе ва толори табобати маъюбон ҷой дода шудааст. чуноне ки масъулин иброз доштанд, дар бунёди иншооти мазкур аз масъулаҳои босифати сохтмонӣ ки истеҳсоли Тоҷикистон аз истифода бурдаанд, ки он метавонад солҳои тӯлонӣ ба варзишгарон ва дигар истифодабарандагон хизмат намояд. дар воқеъ агар ба 4-5 соли охир назар кунем, шумораи чунин марказҳои варзишиву солимгардонӣ дар пойтахт хеле зиёд гардидааст, ки чунин иқдомҳо барои солимии насли наврас ва рушди варзиш заминаи мусоид мегузорад. тибқи лоиҳа ҳамзамон дар саҳни иншооти мазкур майдончаи варзишӣ ва таваққуфгоҳ ба нақша гирифта шудааст. дар маҷмӯъ иншооти мазкур ба таври комилан замонавӣ бунёд гардида то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. толорҳои варзишие ки айни ҳол сохтмонашон рафта истодааст ва дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешаванд, ифтитоҳ карда мешаванд, дорои ҳама шароитҳои хуби ҳозиразамони байналмилалӣ ҳастанд ва барои барқарор кардани саломатии насли наврас, ҷавонои имрӯза хизмат рушду намои варзиш мусоидат мекунанд. иншооти дигари варзишие ки сохтмонаш идома дорад, дар дохили корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Тоҷик мебел ҷойгир аст. аслан тибқи лоиҳа инҷо толори дуошиёна бунёд мегардад, ки барои намуди вазнабардории олимпӣ пешбинӣ шудааст. ин иқдоми созанда аз ҷониби собиқ варзишгар ва узви мунтахаби варзиши вазнини Тоҷикистон ҳомидҷон Мухаков рӯй даст гирифта шудааст, ки метавонад дар рушди ин риштаи варзиш дар минбаъда мусоидати фаъол кунад. мо 10 сол дар яккачини Тоҷикистон будам, дар Динамо машқ мекардам. ҳамун давро як 3-4 яъне толорҳои варзишӣ буд. баъди барҳам хӯрдани шӯравӣ, яъне бисёр толорҳое ки ба варзиш ба штанг буданд, ба варзиши бадан табдил ёфтанд. барои ҳамон дар Тоҷикистон толори варзишӣ масалан ки барои штангистон, махсус барои штангистон бошад, яке аз байн рафт, набуд. ман ҳамин соҳаро солҳои пеш яъне машқ кардам. солҳои ҷавонии худро, яке 20 сол ҷавонии худро ба ҳамин варзиши вазнин додам. барои ҳамин хостам ки барои ҳамин варзиши вазнин аз ҳисоби худам якта яъне толори варзишӣ сохта тиям. оянда машқ кунанд, оянда номи миллата ва парчами давлати моро дар дигар давлатҳо яъне вардоранд. тибқи нақша дар баробари бунёди толори вазнабардорӣ ҳамзамон дар иншооти мазкур маркази солимгардонӣ ва машқи бадан низ ба нақша гирифта шудааст, ки дар ин миён толори махсус барои машғулияти бонувон низ роҳандозӣ мешавад. солиёни зиёд буд ки варзишгарони риштаи варзиши вазнин толори варзишӣ надоштанд ва тамринҳои худро дар маконҳои гуногун ки ба талаботи ин риштаи варзиш ҷавобгӯ набуд баргузор мекарданд. бинобар ин як қисмати толори мазкурро масъулин омода намуда бо таҷҳизотҳои лозимаи машқӣ ки аз ширкатҳои бонуфузи хориҷӣ дастрас шудааст муҳайё намуданд, ки аллакай варзишгарон тамринҳои худро дар ин ҷо мегузаронанд.
риштаи варзиши вазнин шомили бозиҳои олимпӣ буда дар сурати имкониятҳои мусоиди тамринӣ ба миён омада варзишгарони мо метавонанд дар сатҳи баланди касби ҳунарнамоӣ намуда муаррифгари ватан бошанд. бунёдкориву созандагие ки сарчашма мегирад аз ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон, имрӯз соҳибкорон ва дигар ашхоси ватандӯст ин иқдомро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда бо сохтани иншооти мухталиф дар рушди ҷомеа саҳми худро мегузоранд. пешвои миллат дар баромадҳои худаш ё ки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бибинед ки дар баромадҳои худаш нисбати яъне ҳамин машқи бадан яъне барои ҷавонон ки оянда ба ҳар корҳои бегона машғул нашаванд ба гурӯҳҳои террористӣ яъне чӣ нашаванд дар ҳар як микрорайон як ҷои машқҳо ё ҷои барои футбол ё ки барои волейбол баскетбол я шаҳрчаҳои спортӣ сохтаанд. ана манам аз ҳамин илҳом гирифта аз кори хайрхонаи онҳо ман ҳамчун шаҳрванди ҳамин ҷумҳурӣ ҳамчун фарзанди ҳамин ватан хостам ки барои ҳамин бачаҳо манам як чӣ кунам. мо ҳамин толори варзиширо яъне 3 сол пеш яъне сар кардем. чӣ хеле ки шумо диден барои варзиши вазин яъне ҳамаи таҷҳизотое ки мо ворид кардем яъне фирмои олимпийски мо мегӯем элека мо яъне оварда шудааст. яъне солҳои тӯлонӣ барои бачаҳои мо хизмат мекунад. вақте ки он давра дар институти тарбияти ҷисмонӣ яъне ду гирифт мегӯем ду штанга буд гирифт мегӯем ҳозир дар ҳамин зали мо 10 та бо дар склад 20 таҳои дига мо барои чӣ овардагем. қариб мо нашавад агар ё 300 кило доштанд солҳои пеш мо қариб 6-7 тонна овардагем. чун намояндагони мақомоти ноҳияи Фирдавсӣ иброз доштанд, онҳо пайваста рафти корҳои сохтмониро дар иншоотҳои мазкур назорат мебаранд. дар сатҳи назорати сифати корҳои сохтмонӣ мунтазам назорат бурда мешавад ва барои симои хуби меъморӣ доштани биноҳо тавсиё дода мешаванд. ҳамзамон ба ҳамаи соҳибкорон тавсия дода шудааст ки аз масъалаи рақобатпазири ватанӣ зиёдтар истифода баранд. аз он ҷумла мисол сангҳои мармаре ки дар мо ҳастанд, мисол корхонаи истеҳсолии худи ватанӣ истеҳсол мекунанд. ин рақобатпазири корхонаҳои вай ҳастанд, хориҷӣ ҳастанд. барои ҳамин бисёртар аз ҳамин маҳсулотҳои сохтмонӣ истифода бурда мешавад. дар маҷмӯъ бо боварӣ метавон гуфт ки баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани толору майдон ва дигар марказҳои варзишӣ насли наврас бештар ба тарбияи бадан рӯ меораду риштаҳои мухталифи варзиш рушд мекунанд. бо шароити мусоиди машқварзӣ таъмин намудани варзишгарони шаҳри Душанбе имкон дод то онҳо аз мусобиқаҳои сатҳи гуногун медалҳои зиёдро ба даст биёранд. ёдовар мешавем ки баъд аз оне ки толорҳои муосири варзишӣ дар пойтахт бештар гардиданд, шумораи дӯстдорони варзиш низ афзун шуд ки ин омил ба зиёд гардидани натиҷаҳои варзишӣ оварда расонид. танҳо дар 3 соли охир варзишгарони шаҳри Душанбе аз мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ 13126 медал ба даст оварданд ки чунин нишон дод хушҳолкунанда аст. имрӯз бо мақсади бозам муаррифӣ кардани иншоотҳои варзишӣ ва умуман дар ин замина баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ки ин метавонад боз ҳам яъне ки соҳаи варзишро муаррифӣ карда тавонад. имрӯз аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе мусобиқаҳои гуногун баргузор карда мешавад ки дар ин замина мо метавонем наврасону ҷавононро ба варзиш ҷалб намоем ва хоб метавонем аз байни онҳо беҳтарин чеҳраҳои нави варзиш дарёфт карда шавад ки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафар баргарданд ва дар ин замина метавонанд миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ карда тавонанд.
муассисаи давлатии маркази ҷумҳуравии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб дар ноҳияи синои шаҳри душанбе яке аз муҳимтарин иншооти варзишӣ ба ҳисоб меравад, ки чанд вазифаро иҷро мекунад. дар ин маҷмӯаи варзишӣ дар баробари тайёрии варзишгарони дастаҳои мунтахаб ҳамзамон имконияти баргузории мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили волейбол, футболи хурд, баскетбол, намудҳои гӯштин, якҳарбои шарқӣ ва дигар чорабинҳои сатҳи шаҳриву ҷумҳуравиро баргузор кардан имкон дорад. бештар дар ин маҷмӯа дастпарварони намудҳои гӯштин машқварзӣ мекунанд, ки аз замони фаъолият то имрӯз даҳҳо паҳлавонони касбӣ омода шуданд. ин макони варзишӣ соли равон дубора таъмиру тармим гардида дар хизмати сокинону варзишгарон қарор дорад. муассиса айни замон 5 шуъба дорад: гӯштини тарзи самбо, зудо, ёнони румӣ, тарзи озод ва гӯштини миллӣ. ба онҳо 25 мураббӣ дарси маҳорат меомӯзонанд ва дар муассиса 5 сармураббӣ кор фаъолият менамояд. айни замон муассиса бо тамоми таҷҳизотҳои варзишӣ таъмин буда, бо системаи оби гарм, системаи гармидӣ таъмин мебошад. мо масъулин саи кӯшиш мекунем, ки толорҳои худро тозаву озода нигоҳ дошта барои баргузории мусобиқаҳо ҳама вақт омода бошем. барои дӯстдорону ҳаводорони футбол имрӯз дар шаҳри душанбе ба ҷуз варзишгоҳи марказӣ даҳҳо майдончаҳои дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд, ки ин иқдом агар аз як тараф барои солимии ҷомеа мусоидат кунад, аз тарафи дигар барои пайдо кардани футболбозони оянда мусоидати фаъол менамояд. ёдовар мешавем, ки яке аз иқдоми наҷибу саривақтие, ки бевосита аз ҷониби худи пешвои миллат дастгирӣ ёфт, ин бунёди майдончаҳои варзишиву фароғатӣ дар назди биноҳои баландошёна истиқоматии ноҳияҳои пойтахт мебошад. ин иқдоми созанда имконияти хуби истироҳату фароғат ва пайвастагии мардумро ба тарзи ҳаёти солим бештар намуд. бо бунёд ёфтани майдончаҳои мазкур ҳазорон модарон хушҳол гардида, шумораи зиёди кӯдакону наврасон ба ҷои бозиву дилхушӣ таъмин гардиданд. метавон гуфт, ки майдончаҳои мазкур барои рушди намудҳои гуногуни варзиш низ замина мегузорад, зеро бештари ҷавонону наврасон майл ба ин самт намуда аксар дӯстдори футбол мебошанд. чуноне ки дар боло ишора кардем, ҳадафи аслии бунёди майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ мардумро ба тарзи ҳаёти солим ҷалб намудан аст. аз ин иқдоми пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурӣ тамоми сокинони пойтахт изҳори хушнудӣ намуда аз пешвои миллат ва шаҳрдории душанбе изҳори сипосу миннатдорӣ мекунанд, зеро ин муҳит барои дар роҳи солимию ватандӯстӣ тарбия ёфтани насли наврас мусоидат мекунад. танҳо дар 3 соли охир шумораи майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакона дар душанбе ба 257 адад расидааст, ки боз бунёди чунин майдончаҳо дар пойтахт идома дорад. имрӯз ватани мо тинҷ аст, ватани мо обод аст, ватани мо истиқлолият дорад, ватани мо ваҳдати миллӣ дорад. аз соли 2010 то 2016-ро таҳлил карда бароем, дар пойтахти азизамон шаҳри душанбе 56 адад майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдакона, инчунин толорҳои варзишӣ сохта шуда буданд ва аз соли 2017 тӯли 3 соли охирро гирем, агар аз соли 2017 то соли 2019 беш аз 255 адад майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдакона сохта шуданд, ки дар онҳо аллакай кӯдакону наврасон тамрин намуда истодаанд. ва инчунин бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, он иншоотҳои варзишӣ, ки он майдончаҳову толорҳои варзишӣ, ки тӯли солҳо дар даврони истиқлолият сохта шуда буданд, таъмирталаб гаштанд ва тибқи дастури бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри душанбе Рустам Эмомалӣ, онҳо аллакай аксарияти онҳо аз таъмири куллӣ баловарда шуда кӯдакону наврасон машқу тамрин намуда истодаанд. дар баробари толору майдончаҳои варзишӣ ҳамзамон дар боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳри душанбе таҷҳизотҳои варзишӣ низ насб гардидааст, ки сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд дар чунин шароит ба машқи бадан машғул гарданд.
албатта ин ҳама ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат баҳри солимии ҷомеа равона гардидааст. дар маҷмӯъ имрӯз дар пойтахт 108 толори варзишӣ, 14 ҳавзи шиноварӣ, 12 маҷмӯа, 6 варзишгоҳ, 66 толори машқи бадан фаъолият мекунад ки дар онҳо 77426 нафар машқварзӣ менамоянд. ёдовар мешавем ки баъд аз ба миён омадани чунин имконият дар пойтахт, масъулини ниҳодҳои дахлдор барномаҳои зиёди рушди соҳаро амалӣ намуданд ки натиҷаи дилхоҳро ба миён овард. дар асл бунёди ин иншоотҳо метавонад як муваффақияти варзишгаронро рӯи кор овард, яъне ки имрӯз аз бунёд гардидани чунин иншоотҳо ин пеш аз ҳама барои варзишгарони пойтахт як имконияти хубро пайдо кард ки онҳо ҳам дар мусобиқаҳои дохилӣ ва ҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат варзида парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ карда истодаанд. иқдомҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро имрӯз дигар ашхоси ватандӯз низ дастгирӣ намуда, дар ҳудуди шаҳри Душанбе чандин толору майдончаҳои варзиширо сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар бунёди сохтмони чунин иншоотҳо маблағҳои зиёд ва заҳматҳои шабонарӯзӣ сарф гардидааст. аз ин хотир сокинони пойтахтро зарур аст то ба қадри ин ҳама ғамхориҳо расида иншооти мазкурро ба таври лозима нигоҳубин намоянд то солҳои тӯлонӣ хизмат намояд. чун имрӯз дар ҷаҳон варзиш бо суръати баланд рушд мекунад, кишвари мо низ аз ин ҷараён қафо монданӣ нест. далели он таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат ба ин соҳа мебошад. бунёду сохтмони иншооти варзишӣ дар шаҳри Душанбе бо суръату сифати баланд идома дорад ки дар нашрҳои баъдии барнома баротон қисса хоҳем кард.